Салом алейкум, дӯстони азиз, рӯзи ҳамаи шумо ба хайр, шодӣ бошад. Хуш омадед ҳама каса ба канали мо, подписчикои нави мо. Ай ҳамаи шумо миннатдор ҳастам барои дастгириётон, барои суханҳои хубтон. Ба дастгирии шумо мо 3000 подписчик шидем. Иншолло, ки ай сипаса морам хе дастгирӣ мекунем. Мехоҳам як бори дигар худман муаррифӣ кунам. Бисёриё мепурсанд: шумо ай куҷои Тоҷикистон мешавед, ҳозир дар куҷо зиндагӣ мекунед? Ман 27 сола ҳастам, соҳиби се фарзанд. Айни ҳол дар тарафҳои Тульский область зиндагӣ мекунем. Тоҷикистона, ай Ленинский район, ай ноҳияи Рӯдакӣ мешем. Барои субҳона боша камтарак ширбиринҷ кардам. Ширбиринҷа ман дер дер мекунам, барое ки кӯдаком намехӯранд. Як моҳда, 2 моҳда як бор мекунам. Бачаҳода бардоштум, худам мерам кор, меом, баъд мехӯрам. Ман корда омада будам, ҳозир соат 9 нашидай. Мерам хона, баъд завтрак мекунам. Саҳар кати дилем ҳечи намекаша. Бачаҳода ширбиринҷ кардаму ӯода бардоштум, хӯрдан, худам нахӯрдам. Саҳар кати гуфтам, як берно буром, як боду ҳавои тоза, баъд меом, завтрак мекунам. Дӯстони азиз, ман полный уборка доштам, ҳама шаша кидам, тоза кардам комнатора. Як ҳафта шуда буд, тоза накарда будам. Ҳамаша тоза карда рафтам, наи туалетора, комнатора ҳамаша тоза кардам. Фақат шкафошон мондагия, ки шкафошона тоза накардам. Камтарак борон борида буд пасабед. Ина пеши ҳавлӣ, пеши ҳавлиро бинед, раҳу рӯҳои моро бинед. Анаму сафеде мебинед, ай ҳама охирин забораем, хе забор рафтагӣ. Ай сеюм этажам уборка кардам, чанд қашид полоша нашакидам. Ба хонаҳои тахтагиам хе дарав дарав тортанак мегира. Ози ҷорумам ҳами болода мондагӣ буд. На, и тарафи хона, огород. Ина сеюм этаж и тахтаози ҳамҷода истодагӣ, фақат полоша шакидам, тамом. Наруфтам, шаҳру тоза буд, паша маша надошт, фақат полоша шакидам. Як ҳафта тоза кардагӣ набудам. Духтаро ҳамҷа будан, рафтан. Бо мисол, як ҳафта як бор, дубор мебурам, проверка мекунам. Паша маша рехтагӣ боша, тоза намекунам. Вақте духтаро меоянд ҳамҷа, саҳар кати во меоянд, баъд шав хорафтанӣ меоянд хона. Баъд пешаи омаданшон, пешаи хорафтаншон омадан хона, полный ҳамаша тоза мекунам, уборка карда мебурам. Пешо ҳар ҳамин ҳафта тоза мекунам. И боша якум этажае, дӯстони азиз. Ҳозир якум этажай, чӣ хеле ки медонед, ина ҳамаи ирам уборка кардам, фақат полош нашакида мондагия. Коридор, коляскамон коридор да, коридори калон. Кӯдаки хаб накард, кӯдакҳо ису усу мегардонандша. Дари хонамонаю, иҷа дари кухни. Мо дабоанам хе булочка овардиан идов. Срокошон як рӯз, 2 рӯз гузаштагиай. Ҳозир ҳамаша сортировка мекунам. Ягон состаракша бачаҳода мегирам барои хӯрданшон, дигоша молода реза карда метем. Ами булочкаи Сердечко се намудиш овардиан. Най, хеле овардиан, ай ҳар якаш дутаи, сетаи. 11 донаи дигар лаваш овардагиан. Насиб, ай лавашам ягон чи тайёр мекунам. Ҳарчи тайёр карда меша, ине ки майда чайдаша надорум. Мисол, рулет мекунану пицца, чанд намуд салат мекунанд. Насиб кардагӣ боша, майда чайда харам, бо ягон чи тайёр мекунам ай лаваш. Мулоимаки хушрӯан, лавашҳо сахт шидагӣ нест. Ина, дӯстони азиз, барои моло реза кардестам. Чӣ хеле ки гуфта будам, сортировка мекунам. Ина миёша ҳамаша барои моло реза кардестам. Иҷа анамиха як карсон нун реза кардам, се карсон меша ҳамагӣ. Якташа бурда рехтам, инаишам пур шид, ҳозир бо яктаи дига меша. Анамиха нуну чиёра реза карда мебарам, мерезем дар рӯи дастархон, қоқ мешавад барои моло, захираи зимистон. Ҳозир бача кардагӣ нестай, дӯстони азиз, бизмон. Пешаи бача кардан амихе пистонош пури шир шидаю, калон калон шида, ба замин кашида. Намедонам, ё кай чӯҷа мекунам. Ҳар гоҳе миём, хабар мегирам, мегӯм, ягон чӯҷа карда бошан, айтаги пошон бигирам, нашиканан, накушан чӯҷая. Намедонам, не овози чӯҷа мебурад, не ҳичи. Як бардошта бини, мегӯ, хел фис фис мекунам баъд шаш ҳафташа. Ина тухмошон. Чӯҷа кунан, чӯҷара мемондан ё мекушан, мехӯран чӯҷара. Доншон додам, ами я наму дон гирифтагӣ, мамура ҷудо карда мехӯрану ҷигориша мемонад. Имқа буғзолаи шуха ки тортори ами гӯсфанда хо рафтана нағз мебинад. Салом алейкум, подписчикои. Рӯз мо ҷои кор уборка каношна рафзодем. Ана михел майда майда. Барои чида ман бисёр видео намекунам? Барое ки ман барои мактаб тайёрӣ дисодам. Дар сентябри первый класс мерам. Ҳамаи китобма хонда, китобма хонда нест истодам. Ҳами хел майда майда уборка рафзодем, уборка кунӣ. Содем дагдада пикухепер. Ман ҳама номои аспҳоро медонам, ҳамеамша ва камтари камтаракша наомадам. Хеле мардигия анаморо наметавонам, шуно ёдом мебарояд бачон кама ничуда аспои суде недисоде наҳа яташ забаву яташ эприл. Рӯзи мо қариб расидем. Духтарои духтарои ҳам урусо ҳамиҷа ҳар рӯз мо уборка мекунем. Агар ки набошад, баъди омаданшон як бор уборка мекунем, тамом. Ира бинед, чон дай арча нестай, ранги арча сайна ки ми крапива меган, че меган, аммо ранги крапива айна ки крапива диге колючка дора, меқапи даст медроя. Ҳамаша колючка дора, колючка тез. Нура бисёре площадка аст. Ҷуда ҳама чи аст. То беғарзи качели ба туту нест. Туту качели нест. Ю дига ҳам чи аст. Барои аспояи тупаю нуи асточ калонаи халид аст. Чо дора мебуроянд аспо. Ман иҷа да кеди пӯшидум, кедиома пӯшидум, кеди нею ботинкома пӯшидум. Ботинком ҳама лой шуд. Уҷа лой буда. Анами хел мо конечно уже расидем. Барои ҳамон мактаб мехонам до сентябре. Барои ҳамон вақт надорам съёмка кардам. Ба ҳамин китобу хонсамозӣ нисодам. Китоб хонсодам, нависодам. Ҳар рӯз китоб хонсам, нависодам, хонсам, нависодам. Ҳози уборка, ай уборка биёем, ба ман шумо да нишон дам чӣ.